ассалому алайкум тамошобинон ва ҳаводорони канали мо. Имрӯз мо ҳастем дар бозори Корвон, ҳафтум дарвоза, шашум риада. Неҷа мо барои шуморо барои курткачиҳои короткичакам тарак баъд инай чӣ мегӯянд ира болоби шиндори най мехча мехдора ку мехдор баъд киртаҳо баъд спортстило дар бораи ҳамиҳо гап мезанем. ҳамин духтарак барои шумо маълумот метаҳад, нарх навуша гап мезана. шумо агар дар канал обуна шудагӣ набошед, як подписатсия мекунед. баъди подписатсия кардан шумо метавонед ки биен аямиҷа дукон харидорӣ кунед. ҳозир мо барои шумо абзора сар мекунем. ҳамин тараф неҷада фаҳмед ки дукони автовиай, дукони автовиай. анем куртка гап занем духтарак. ин чанд сумай, размери чанде? 270 сомон аст, ай размери 48 то 58 аст. 48 то 58 дора. Анаҷада бо халат дошта, халатотун чандия? И 200 сомон аст. И 200 сомон я. И чиай? И истеҳсоли гиҷоай баъд то чандам размера дорин? Ҳамишам 48 то 50 то 60. ай 48 то 60 дора. Якиш Моделиш зурай. моделиш нава я. дарози зур даст неки. Духтарак ростша гап мезана, мисол чизе ки боша гап мезана. Марҳамат, акахам, ям. Биё. Сомона? Вастикаш. Ай 48 то 52 размеришон вастика начослора. Начослора на? Не марҳамат 4 та 5 та раситкаш будастаи даиҷа. Каси на спортстил сурох карди, нархшон 200 сомон. Нархшон 200 сомонӣ. Айҷа баъд киртоҳо сар мешаванд. Киртоҳо раки нархошона гап занед. Размерошон хати 230 сомон аст, ай 48 то 56 ай размеришон. 230 сомон? То 56 размера шумо доред, на? Вастикашона. ина марҳамат бинен, иё то поёншона хеле украшенишон хеле сангчой майда доранд. ҳами то ҳами ҷара ҳами сетана ҳами размеран ҳами нархана. ҳами чи хеле коз дакирам дисен ҳама ҳамиё то размери 58 доранд. 56 доранд. баъд то нархшон 230 сомон будааст. ана и торора гап зай киртота. И кирто 170 сомон аст. 170 сомон. ина миё ҳа? То размери чанда? Ай 50 то 60 аст. Ай 50 то 60 я. И чӣ кирта материалшон чи ай? Бамбук. Бамбук ҳа? Як мисото. ана курткота нишон тег бу чи ай ко? Куртко 180 сомон аст, оптовиш. Иш 170 сомон аст. нархи донара гап зан. нархи дона. 70 ҳа? 170. Ин 190 сомон аст. 190 сомон. як касе ки мисол харидор боша миёен ҳафтум дарвозаи бозори Корвон. инами чизора ҳафтум дарвоза бозори Корвон шашум рият. Я бучиё без рукавка, на? Без рукавка. Ай 48 то 54 размер. Ай 48 то 54 дора. Ай бо мо мерем дига дукона сиёмка мекунем, шумо тамошо мекунед. ана ин киртое ки ҳозир шумо мебинед, абзор шахма нархош ҳозир гап мезанам. нархои иё ай 200 сомон сар мешаванд. 200 сомон. Ам 200 сомон та нишон бите. Мен дунамо даш 200 сомонайлаш. Намед форма двойка ина. двойка, ҳа? Хати почашай. Хати почашай. Баъд гӯш ка ин материал чӣ ном дора? Кирта чӣ ном дора? Ламираш. Ламираж барашка неста, на ё? Не барашка не. Иво барашка неста, ламиражи. Ина мисол духтаги тайёр хати почаш представить кунед ки 200 сомон да шумо харидорӣ карда метавонед. ё дар Россия хеле шак ба фикр кунам ки як 500-600 сомон аст. гулша нишон те гулша. О гула. Ҳатто тарафи гулам нишон. ҳозир. Ака бо нархои ёша гуфта брага. Айш 180 сомон бепоша плата ина. Бепоча плата. Плата бепоча ё материал ламираж ая. Ҳамаш ламираш. ҳама ин ҳам чизе ки шумо дидестен. ламиражан, ламиражои новинкаи бозоранд. мисол метавонед ки шумо размерашона баъд нагуфти ака то чандам размера доред? То 54 размера доранд. марҳамат бинем 54 размер. любой то 54 размера ҳаста. 200 сомон 180 сомон нархошон.
ламиражи тоза. Ина ламиражи اینش بامبوکیه. и бамбуки ая. Ина бамбуки печатно. И гылыш чи фабрични дар танаш печатай. Хеле гыл заги бровардаги нест ранги нагина дори. Ина ям новинка ана датамия. Ина ин новинкаи ки имрӯз бузург дар дромагиян анамиён. Ин материалш чи ака? Ламираж ая? Ламираж материалш? Материалш ламираж буда ина марамадини. Гулошон хеле аҷиб буд. Садбарги баҳорӣ, гулои садбаргиш. Бо ё гулош буко акше. Дига хела. Нархи ё чанда ака? 200 сомон бебурук? Бурук шикати будастаи. Ина 200 сомон бурук шикати тайёр духтаги тайёр. Качествои духча мози бинем ай. Чиёш ина? Ина качествои духташ аҷиб буд ай. Чиёш назон. Мо проверка як аз гуфта буд ки ҳамин чи шабинен, авилок шабинен, авиликошон хушрӯ бошад, значит бо духташ долга мерава. Ина авилокаш. Авилокаш соза стандарт. Ҳай бо мо касе ки дар канал обуна нест обуна шава, касе ки обуна шудаги як лайк мемона. Ин авор ай бузури ҳафтум дарвоза прамой. Ҳам дарвоза медонем прамой ҳамин чизора дарёфт кардан метавонем. боқи сарбаланда обод бошед. Касе ки харидорӣ кардани конкретна харидорай ҳаму бинависа ватсапа. Касе ки конкретна харидор нестай ҳам тамошо кунед ҳаму канала як лайк монед, подписатсия кунед тамом.